Sechka Elegans. Sechka Elegans benzin gaz. Solash 96. Машинаш нав. Намуди бирнаи мошин чӣ хеле ки дида истодед дӯстони азиз? Мани ҳолати балони мошин. ҳозир барои шумо аз дохили салонам маълумот медиҳем. мани намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон маълумот медиҳем. агар навор писанди шумо бошад обуна шудан лайк монданро фаромӯш накунед. дохили салон 4 электропакет, 2 сиденияи пеша багриф, инҷа сентр замок дорад. пробегаш 287 километр пробег. мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед? мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мотор 1.8 сӯзишвори газ бензин. расход чӣ қадар? расход амин 10 та киди 80 та ра меравад. расходаш 10 та газ киди 80 километр мегардад. 80 амин трасса 90-95 та. трасса 90-95 та мегардад. ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 45000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 876 876 98 88. боз ёдовар мешинем агар портерҳои ҳамин ҳолаташ хуб бошад бартерам мешуда. мерседес бенз солаш 90. мани намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед? мани ҳолати балонаи мошин. мани намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаши механик, ман инҷа CD плеер дорад. пробегаш 381000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед? мани боз люкам дорад. мани ҳолати салони қафои мошин. мотор 200 сӯзишвори дизел. расходаш дохили шарба 7 литр, раи рости 6 литр мехӯрад. нархи мошин 35000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 773 2200 92 37 35 10. Sechka Elegans солаш 2000. мани намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед? мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. агар навор писанди шумо бошад обунда шудан лайк монданро фаромӯш накунед. дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, яъни ойначааш кнопочный мебошад. инҷа сиденияш багриф, центр замок. пробегаш 118000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед? мани ҳолати салони қафои мошин. боз люкам дорад. мотор 1.8 сӯзишвори газ бензин, газаш евро 4. расходаш 10 та газ киди 75-80 та мегардад.
нархи мошин 90,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 600 00 91. Mercedes Benz 211 солаш 2002. Мен намуди берни мошин, ин ҳолати балони мошин. Мен ин намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаҳош кнопочни, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, сиденияҳои пеш обогрев, центр замок, пробегаш аба нишонтӣ дамеке. Пробегаш 359 000 километр. Мани ҳолати салони кафои мошин чӣ хеле ки дида истодед. Мани боз люкам дорад дана. Мотор 2.4 сӯзишворӣ газ бензин. Газаш евро 4. Расход чӣ қадар ако? Расходаш 10 та газгирӣ 70 км мегардад. 70-80 км мегардад. нархи мошин 75,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 900 19 53. Mercedes Benz 221 Long солаш 2008. Мани намуди бернаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Мани ҳолати балонош мани намуд аз кафои мошин ёдовар мешавем. Айнҷи пакет ин навор шахсан бо дархости он шахсоне ки дар комментариҳо менависанд 221 гирифта. Дохили салон центр замок 4 электропакет, яъне оиначаҳош кнопочни, сиденияҳош лифт, сони боз сиденияҳош гарму хунук. Коробкаш автомат, пробегаш 324 000 километр. Бортош компютер, климат контрол, мультирол, ҳама наворотҳои ин замона. Сиденияҳош кожини мебошад. Чӣ хеле ки дида истодед. бомаш панорама бисёр дар ҳолати хуб. Яъне ҳолати салони кафои мошин. Ин чӣ хеле ки гуфтем бомаш панорама. Мотор 35 сӯзишворӣ бензин. нархи мошин 130,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 906 90 69.